ассалому алайкум дӯстони азиз. ду моҳи охир як чизро мушоҳида карда истодам. шояд ки худи шумо ҳам ба шумо ба худ савол диҳед ки чаро чунин корҳо набуданд, яке сар заданд. ин ҳам чӣ корҳо ҳастанд? байни муҳоҷирони мо ва дигар қавмҳою миллатҳо ки дар Русия зиндагию кору фаъолият мекунанд, як занозаниҳо рафта истодааст. солҳои пеш албатта занозаниҳо буданд, не ки имрӯз бошад то ҳамун дараҷаи авҷ гирифтааст ки шояд ки қариб ҳар рӯз занозанӣ бошад. аз ин як хулосаи оддӣ буровардан мумкин аст. моҳи сентябр интихоботи парлумонӣ мегузарад ва дар он ҷо депутатҳо интихоб мешаванд аз ҳар як гӯшаи канори Русия. ва аҷаб нест ки чунин корҳое карда истодаанд ки то ки мубориза бо шумо баранду худи ҳамин депутатшавандагон ва холҳои сиёсӣ кор кунанд. барои ҳамин як чизро гуфта мегузарам, каму беш як танаффус мекардед хеле хубтару беҳтар буд. шояд аз интернет ҳам мебаромадед хубтару беҳтар буд, зеро ҳатто хабарҳо расиданд ки ҳамин одамое ки дар байн ҷанг дохта истоданд, онҳо ҳатто ҳамун забонҳои тоҷикӣ, узбакӣ, қирғизиро ҳатто хуб намедонанд. аз ин мебурояд ки як провокатсия рафта истодааст, то ки баъзеҳо холҳои сиёсӣ ба худ кор кунанд, ба худ бигиранд. барои ҳамин дар ягон ҷо ҷанҷол даъват кунанд, наравед. хубтару беҳтараш ба худи ман чанде пеш як видеоро ирсол карданд ки як ҷанҷоли киимкаянгӣ буд. худоро шукр ки ман ҳам аз ӯ ҷанҷол бохабар будам ва онро пахш накардам. дар он видео дар болош бо ҳарфҳои калон навистагӣ буданд ки имрӯз дар Москав буд ё имрӯз дар тоҷикҳоро заданд ё аҳволи тоҷик имрӯз дошт. муҳим ҳамин аст ки имрӯз аксент ба ҳамун имрӯз кардагӣ буданд ки то ки як муқовимате мо нишон тему бо як ҷанги дигар шавад. барои ҳамин худро эҳтиёт кунед, зеро ки агар шумо дастгир намоянд, на танҳо ки депортатсия мекунанд, болои депортатсия кардан 40 сол шуморо вурудатонро ба Русия, яъне даромад ба Русия намегузоранд. запрет ки мемонем, шумо ки бо чӣ хеле ки худатон мегӯед визамро маҳкам кардам, хеле визатонро маҳкам мекунанд. барои ҳамин эҳтиёт бошед, аз ҳар хубтараш дар ягон ҷо коммент нанависед. ман он шахсиятҳоро ба назар дорам ки дар ҳудуди Русия ҳастанд. ҳар хел комментҳо нанависед, ба он одамое ки намешиносед пул нагузаронед. яке худо медонад ки дар он ҷо ки штагӣ аст, мо намедонем. ягон кӯдаки гирьякардагиам мемонад, мегӯянд ки братия мусулмани помоги, ки гуфта бо ҳам хелин коро мекунанд ки то ки шумо пул гузаронед ва ба онҳо кор шавад. эҳтиёт шавед, худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. боқӣ дар амони худо бошед. худоҳофиз.